дар 6 солагиаш кӯдакро аллакай падараш нест. Падарашро зинда дидан дар насибаш набудааст. ӯ на бародар дорад, на хоҳар. ягона марге ки ӯ бо он бархӯрдор шуд, ин марги модари азизаш буд, ки бо вай сахт пайванд буд. боз ки аз модар дидан назиктар шуда метавонад? вақте ки аввалин талафи марг дар ҳаёти шумо модаратон мешавад, ки дар назди чашмонатон ҷон ба ҷонофарин месупорад. дар байни биёбон ягона касе ки шуморо нигоҳубин мекард, айнан дар чунин ҳол қарор дошт паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ӯ шоҳиди он гашт ки чӣ хел модари дуюми ӯ баракат шуд. ашк аз чашмони модараш ҷорӣ мешуд. дарди ӯ чандон зиёд мешуд ва ӯро роҳат намегузошт. ва ӯ муроҷиат кард ба баракат. акнун модари ӯ туӣ. паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам баракатро менигарад, баракат ашк мерезад. ӯ ба модараш менигарад, модараш низ ашк мерезад. лек паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам намефаҳмад ки чӣ шуда истодааст. охир ӯ ҳамагӣ 6 сол дошт. ба ногаҳ ӯ инро дарк кард ки ин нафасҳои охири модараш аст. ӯ бо чашмони кушода ба сӯи ҳаво нигоҳ дорад ва дигар ба паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам нигоҳ надорад. ӯ фарёд мезанад: я уммаҳ, я уммаҳ, я уммаҳ. як ӯ чизе ҷавоб намегӯяд. модаре ки ҳамеша ҷавоб мегуфт ҳар боре ки паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фарёд мекард. як акнун ӯ эътибор намедиҳад ба паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. нигоҳи ӯ ба сӯи осмон шудааст. акнун чӣ кор кунам? ӯ мебинад баракати нолонро ва модари вафоткардаашро. ӯ фаҳмид ки чизе рух дод. ӯ худро ба гардани модараш мепартояд, худро ба қафаси синаи модараш меҷиқад ва гирья мекунад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ӯ ҳеҷ гоҳ модарашро раҳо карда намехост. баракат ба оғӯш мегирад паёнбари Аллоҳро саллаллоҳу алайҳи ва саллам. паёнбар ба ӯ мегӯяд: о баракат, баъди модарам ту модари ман ҳастӣ. акнун ту модари манӣ. ба суханони дигар яъне ба ӯ расониданӣ аст ки о баракат, маро нигоҳ кун, ман бемодар мондам. дар ман дигар ғайри ту касе нест, пас ба ман модар бош. дар 6 солагиаш паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ин дардро аз сар гузаронид. гоҳ вақт мо ба худ нигариста мегӯем чӣ қадар азобҳоро мекашем ва чӣ қадар кӯшишҳо ба харҷ медиҳем, гӯё ки ғайри мо дигар касе чунин мушкилӣ надошта бошад. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам, маҳбубтарин офариниши Аллоҳ, аввалин ашкони тунди худро дар 6 солагиаш резонд. имрӯзҳо кӯдакон дар 6 солагӣ бозӣ мекунанд, шодӣ мекунанд, механданд. онҳо намедонанд ки дар дунё чӣ гап аст. лек паёнбари Аллоҳ дар 6 солагиаш аллакай ятим монда буд. рӯбарӯ шуд бо андӯҳи вазнини худ. чӣ вазниние бар китфони кӯдаки 6 сола омад. лек медонед чӣ бародарону хоҳарони исломиям, ин аввалин дарси меҳрубонии бузургтарин буд, ки бояд меомӯхт паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. зеро ки баъд аз ин валлоҳи ҳар боре ки нафаре агар ятим мешуд ё модарашро аз даст медод, паёнбар аввалин касе буд ки дарди онҳоро ҳис мекард. ӯ ҳатто аз онҳо дида зиёдтар дардашонро ҳис мекард. ин паёнбари Аллоҳ буд саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва Аллоҳ ӯро омода кард. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола омода кард расулашро саллаллоҳу алайҳи ва саллам баҳри иҷро намудани муҳимтарин намуди робитаи иҷтимоӣ ва нигоҳубинии волидонӣ дар ҳолати ғаму андӯҳи тунд ҳангоми аз дастдиҳии наздикон. айнан бо шарофати ҳамин ӯ дар ҷаҳон беҳтарин сарваре шуд ки ҳимоя мекард ва робитаи хуб дошт бо фақирон, бо ятимон ва бо бечорагон дар ин дунё.